Равғани ба хар. Гуфтам, баҳор мондой, духтарӣ. Гуфт, между ног меня яйца. Яйцо бикапаки охи. Тра ман саволи ганда додам, ки хеле яйцота нишон Ман деста. ба чой кардам. Ки ба хар чӣ буд? Гугу хай не то қалте сурата биё бура душа. Гуфтам, иҷа Иҷа между ног ямочка. Гуфтам, ки иҷа ҷои духтарако. Ту чӣ дадр омадӣ? Ҳамаш бачакана бо сурати Муҳаммад ё хелана пушти ёда духтарак истодагия. Ин холам дар инстаграмаш ба ҷои Муҳаммад нависонда, Мушаммад нависонда. Ёду гуфтамуш чӣ ки Бира соз кардӣ, на? Мушаммад кардагӣ буд. Ма чанд қоме нависонамуш мебинаву мо медуру мегум, сайтишам хеле. Чи рӯшан? Бола бира соз кунам. Гуфтамушам. Ягон кас надорам. Не. Ё қапқонуна ба. Гулагастон гуфта, штон ба авад ба дар мегира ӯ одаму. Ман пора ки ҳесабудам, духта ҳесабудам. Гуфт, ки беҳуда духта ҳесаи. Чӣ хел беҳуда? Каси зур зур ам дузандагия. Мада маъқул нест. Гуфти, маъқул нест, тамошо накун. Хела духтиш. Шав яктая буҷуд. Ай, ман наметавонам кунам. Ман ҳеч нираҷтарин будозам, сиясфид. А, яхшуа буда. Ура, хола. Пештари ё ура лоду. Остинша, остинша ина ки дора ку? Ине ваю кидрия, ине ки остинша дига кардае. Танаша дига, баъд пешакша як гирдак сияҳ кард. Шуй мезабаш ки. Ё пешакши хеле як сияҳ тонҷара, баъд инҷо украшение кардагия. Ам балхи сияҳ дарунш украшение кардагия, ин просто. Интересно. Фобром. Федра! На каком дне? Ёра гуфтам, баъд нишон бием барои. Фарбоз бувам ба хар. Ай, набру, набру, набру. Марҳамат, марҳамат, бин, ош буда. Ош буда. Даму сарлавҳаш менависондам. Ай бахтӯи. Подписчикои азиз, куҷо шуден охӣ? Баъд савол метиҳем. Баъд мегӯен, ки ҷаи мошинам хеле шуда, ҷаш хеле шуда. Марҳамат, як кас даромад. Ай, боло бигзарем, бишинем. Вентилятор. Дутай сетай мемонӣ шуд. Кор кардам. Марҳамат, ай боло бишинем ку. Овози мошинаи ман гӯшошона кар мекунад. Мошина ба ӯ намедузӣ? Ида сафина духтиста. Ма духтиста. Ду каса мегӯем, тез успеть кунем, ки Лакшида. Салом алейкум. Се кас шидан. Я 100 нафар шем, баъд духтана нишон метиҳем. Сафина, вода давление намебини, ака? Соз шуда бошам, хез. Салом, салом. Салом алейкум. Кас чӣ? Боз мемаҳкум мебурӯ. Э, ба худом, чи духтари мачна. Ин хели ин воротник нем хелиш кунам, ин намиҷа тифтериш кунам, чи? Ҳама фармидона. Инҷо гирдака. Каштачадор мебинад. Дорад. Дӯстони азиз, марҳамат, кадоме ки дузанда ҳастем, марҳамат. Ақли мара бинавед, дав мошинаи чӣ? Кани давлени пас шидан буланд шид? Пас шид? Поёнаш яксаду 176 буд, 133 шуд. Ҳайдаку яке буфуред, гап беҳам меше, наметавонед. Не, яке тоҷик мо мехоҳад ядам беҳтарӣ кор кунад, ядам беҳтарӣ. Поезда рафтесем, бачаҳо, поезда. Ҷое ки бо моҳаш қад файродаш мекунанд. Фарзанди падар риштаҳои ҷонам. Яъне ки дар чӣ ку тридочин ки фақат киртои шуморо нишон додан, ҳамин чиш мегӯянд, корира намечиски. Намечиски не. Интаре штраф не вообще. Протоколи. Штраф никуда. Протоколи. Штраф никуда. Маълимо штраф никуда дошта. Ҳама штраф либос пӯшем. Ана ма чӣ мегӯм, укол никарда гуфтан, чӣ гуфтан? Протоколи форма. Штрафни, штрафни кирташ мегӯям. Ҳам протоколу штраф ҳардуш як чиз нест? Боз мехезам, мехезам. Ма бача сӯсӯз гап занем, ҷаи ҷаи пира. Умон эҷа касале Мехезам, мехезам. Дига хеле нафаҳмед, як каса эҷа капи рехтем, бароям мега ки мехезем ки давлени мехезад. Бояд сразу нахеза ку. Коли давлениш. Зуд зуд рафто месан, рафто месан. Чӣ гапай? Ошо намебардорӣ, барои нам қаҳмтар мешавад. Гап намезанам. Агар подписчикои худам боша, гап мезананд. Ё наменависанд, ё гап намезананд, менависанд. Ку касе ҳаст, як касе салом бинависон, ку ҳами муҳтарама бифаҳма ки чияй эфир. Бум бромад бр. Ба ҷӯи салом гуфтан мегирезанд. Ё тавба, тавба. Як савол нагуфтам, хина. Лайкотон куҷо шид? Бихӯр, хӯрок пурам бикунем. Е, медони, як сол шида ман, як сол не, 2 сол шида ман амира кор нафармудам. На, туя ду Мегӯ сол хеле шид. паста кун. Не ки ман ҳеҷ вақт хеле паст. Давраи коркунӣ дар ҳаво Охи паст як мешавад. соати 60 ки нормально боша, паст чида. Қанча кун биё? Кида дахтар дар корай? Барои зи дардамихези беҳам мешад. Фарзанди падар риштаҳои ҷунай, номак шагирӣ бишканад армона. Қишлоқ усла оварда, дуэ дар ҷо шуда. Усмафора киама кун ами, значит, ман гаймарӣ доштаям. Мехӯрад. Усма вообще ман намефора. Мехӯрад. Не, тав мекунад. Усмара мекашам, тав мекунад. Ий, вақт шум, тай усмана мекаши, гуфта қоқ мекард, намешуд. Қош мерехт аз ин. Хӯрак мегиро. Мегуфтам, ки ин чӣ дар кори усма? Мардум. Кӣ маҷбурат мекунад, губкаш? Ами дастая хода. Дасти кори. Ушнея, у рост чапе. Марам ҷа ракчаи бахтака булошку. Ам дам. Борон, борон. Ай, артама. Тама чӣ кардам? Мегдонам ё намём. Агар аташ нест, пишамам хеза, авқотм бардор. Имшаб хестем, ки соат чанда, эфира хоб будаи дар ҳаминҷа. Язми хоб. Э, соат чанд буд? Шумора э, шаб бисту як шида. О, Ба. Хестем, ки соат чорай. Ман имшаб вақти рӯзи эрзо дорум уколам кардӣ, дексаметазон гуфтам, намедозам, хоб мекунам. Хобам хестам, ки ин намоз хонда хоба ича хестам, рафтам берун, ки гуфт авқотам бардор, авқотш бардоштам. Ман гуфтам, бихезонаш, худаш рӯз шидеста, чӯ дар то хоб мекунад? Рост гаштам, ки рӯз шида. Ма гарақ наёфтем. Ӯ рӯз ом шавиди ташт меҳа. Қасам, бихез, омадам, охи соат се, севним шидестай, мегӯм, ки на успеть накесам, чизошона мебаран ҳозир. Ина мегӯм, бихе бикашам, нами зана безорум кард. Духтӣ киртама, духтӣ Севними киртама. шав. Игриёна. О, Мо шавода дорем. Баъд дидам намеша, нами фхака гирифтам, дар рӯз ду та ҷиқин та рост шид, гуфтам, бия, на тарсонш ба ҳамиди киртаи мардум. Е, дар чо хистам сон нистаи. Ахес О. чӯш дақиқа шиш шиш. Давлениш кунӣ? Не ки намум я мардака ки дар телефон мега, ки терна хезонен одамора ки А. ё чӣ. На, ба хубӣ мешавад хезон. Дар хубӣ на. Бона на хезонам, ки давление мешавад. Хато каквакам. Оба шабиди ба дӯстонам. О, шаб пешай. Не, пахта қатуги. Ай, пахта дамалои най. Барам кайф кардем, сари гарм шуда. Дар бора хом буд. И сар ман хунук хӯрдам. Маҳмадӣ ҳам хунук хӯрд, гуфтам, значит, зимистон И шидист. сар хунук хӯрдем. Ман хунук намехӯрам. То шав рӯз аз рӯи хона чо хунук бихӯрӣ? Табеҳро. Э, чиба ки ҳам медузем, сум ҷамъ намешава? Ай, чӣ сабаб? Ай? Сум нест мешава, ё ки бозор мера мехармаш? Мо сумка нахаридам. Оли дасти одамода сум дорин албат. Ҳо. Ҳамун шоира. Ана суме ки сар вақт наярам тария. Бебаракат мешавад. Бояд ҳами киртара духти битанад. Завмаша духтан бигирӣ. Ана Хай, ку ҳисоб мекунем, шав, агар дади даму чанд. Ай, апа, чойра 140 сомон дета киртаи духтарш. Ой, беҳисоб айбо. Ҳисоб не, ё ҳисоб кардия? Фати ҳами ҳисоб кардаги. Як бор 100 сомонам дода буд. Хай, киртои гулак кия, ҳамун ай худаш 60 шида боша, ай гулакош 40 шида боша. Если чи? Ака, киртаи простой набуд, ки 60-ш бигум. Хай, акнам хотир мебинам, агар не ки ӯро дидам, ки пешак шайтари брида будамаш, парпаракш часпонда будам, баъд замокш кам, замоки ӯро чандта духтам, ки ҳуй нашава. Дина занаки торги. Занак омад, яки бадрӯҷира дидам. Бо картан моша хашру. Аю саргашт мо, ман хона даромадем, ёмуш брихта нигоҳ кини, бадрӯй шидам. Бу духтари ӯ қади кадом бача гап, духтари калониш надина омад ту. Ба ҳар як кирта меянам, ҳоло бигирам. Баъд нагирифтам киртошна, осторожный бит, бри не. Киртаи сиясафед неста, э, намоли сиясафед. Мадам ҷон дар кора. Сиясафед. Духтан осон нест. Ё сафед мегӯяд, ё сия, сиясафед мегӯяд. Унда сия. Никогда не продавай свой труд дешево. Дар лавош ягон чизе. Никогда не продавай. Не, рангаи пораш ка ҳамоли мондам. Поезда рафтесем, поезда. А, куҷо? Сияҳ мезира. Эй, якта, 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 хушомадед, хушомадед, лекин зуд Ягон наравед. чиз. Як лайка камонеду, ҳаминта якта коммент кунед, баъд равед. М? Наму шуд қати. Брежнев. О, сияҳ. Надона шуд сия. Кабутара, кафтара. Руми велосипед шид. Кав. Кафтара, кафтара. Хай, мекшем тонак, дорогие друзья. Соз. Заканчивается наш эфир. Ты кафтар ҷанг кисе, сари мега. Эй, кафтар растр кни, ҷанг киса. Дилаш сӯхта, ки ҷанг мекунан яке. Ишиша парда.